салом алайкум бинандагони азиз. Мо мехоҳем ки акаи Иззат ҳамон дар озодӣ бошад. Акаи Иззат ҳамон барои мардуми муҳоҷир бисёр хизматҳои хуб кардагай. И дар таърих мемонад. И бародари мову шумоай. И бародарро туҳмат кардан, авбош бировардан. Ин корро ман маҳкум мекунам. Ягон гапшон асос надорад. Акаи Иззат ҳамона дарҳол ҷавоб тан. Акаи Иззат ҳамон бия бо дар ҳамаи вазифаи худаш кор кунад. И пуштивони муҳоҷироай ҳатман бояд ҷавобш кунанд. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ман як шаҳрванди Тоҷикистон ҳастам. Мехоҳам бигӯм ки акаи Иззат амонро дарҳол озод кунед. Мо ғарибо дар ин шаҳри ғарибӣ якта акаи Иззат амон надоштем ва Худованди покро доштем. Ба ин ғарибо кӯмак мекард, дасти ёрӣ дароз мекард. Чӣ проблемае мешид, чӣ гап хабаре мешид, акаи Иззат дарҳол пешаи ҳама ба ёрии муҳоҷирон мерасид. Ина ҳам ман як муҳоҷир медонам. Ай ҳукумати Тоҷикистон хоҳиш мекунем, илтимос мекунем ки ҳамаи акаи Иззата дарҳол ба озодӣ бароред. озодӣ ба акаи Иззат амон, озодӣ ба акаи Иззат амон. Ҷонамон фидоят бод эй акаи ҷон. иншааллоҳ мо умедворем ки боз туро дар сари ин вазифаат мебинем. Худо хоҳад иншааллоҳ. Бародарони азиз, ҳаматон видеообрашение кунед. Илтимос, ҳаққи мо ҳақ дорем, ҳаққи худмонро талаб мекунем ки акаи Иззат амонро озод кунед. ин беҳад хизматҳои мардонавор кардаги барои ҳамаи мо муҳоҷиро. баъзеош пайдо шудесиянд мегӯянд ки ай мо қарздор буд, ай мо ита буд, ай мо ита буд. чиба иминнои ҳамин рӯзе ки акаи Иззат амон дар Тоҷикистон боздошт карданд, ҳамин рӯз биромадесиянд. Натонистанд во ки барвақттар агар ай во қарздор мешид акаи Иззат, во дарҳол ҳамунҷа видеообрашения барвақт мекарданд ки мақсад ки ай мо қарздора туда-суда. Не ки имрӯз акаи Иззата боздошт кардагиянд, қарздорош биро месаюжа как бута ки акаи Иззат ай во қарздора. Ина худо шоҳида ки акаи Иззат ягон кас қарздор нест. ҳамаро ёрӣ кардагиай, ҳамаро ёрдам кардагиай, дастоини хизмат кардагиай. озодӣ ба акаи Иззат амон, озодӣ ба акаи Иззат амон. илтимос хоҳиш мекунем акаи Иззата дарҳол озод кунем. боз баргашта ба пеши мо муҳоҷиро биё. илтимос. салому алайкум ба кулли мардуми муҳоҷир, ба кулли мардуми тоҷик саломи хидмат расонданем. хоҳиш дорам ай коркунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, илтимос акаи Иззата раҳо кунен. акаи Иззат дар куҷое набошӣ, Парвардигор нигаҳбонат боша. Худованд соқ саломат ба ҳамун сари вазифата барбигардӣ. мо интизорем иншоаллоҳ. иҷа ҳастанд проблемое ки чӣ кунем, нест ягон кас ки обращаться кунем. неки иншоаллоҳ худажда дорем акаҷон барбигард ба сари вазифат. хоҳиш мекунам акаи Иззата озод кунен. илтимос ба ҳаматон хоҳиш мекунам, илтимос мекунам акаи Иззата раҳо кунен, барбигарда ба сари вазифаш. воқеъ дар амони худо бошем. худованд нигаҳбонту боша халқи муҳоҷир. аллоҳ дорем, иншоаллоҳ ҳамаш хуб мешавад ба хости худо. аз рӯзе ки акаи Иззата ҳамин кор рух дод, валлоҳ қасам мехӯрам, як чизи вазмин дар дилам кашолай мегӯм. доим дар фикрам напряжёни одам воришидагим нахели. на хоби ҳалол мебара, на завтрак, ужин, обедам, ҳамаш як вақт шидааст. илтимос акаи Иззата озод кунен. боқӣ дар амони худо бошед. мо ҳама вақт дар баратем акаи Иззат. худованд нигаҳбонат боша. салому алайкум. ман хоҳиш мекунам ай ҳукуматдорон Иззат амонро ҷавоб диҳанд. вақти карантинда бачаҳое ки ғариб буден ҳамата дастгирӣ кард. мардак бошен, чи салитсотона бурорен нишон тен. ягон кас натарсен. подшоҳи худмон худованда. фақат ай худованд дуо кунен. ай гуфт ҷонмо ами золимон, ами тоҷико
ами ҳукуматдорон пускай ҷавоб чани задамона ӯ шумо гав медонед ки бобоҷону фалонӣ ҳамун гапи ҳамун мардак дуруғиш биромадаеста бобоҷону маф мега фалонӣ бобоҷону аймак мақсад пули гирифта хали фреб мега бо кадом бобоҷон дига бурдаиш ҳамун лубои дурак мефаҳма ки ҳамин гаптон дуруға ҳамун касе қарзора чӣ кина ҳамин лубои мардако слова додаеста ки мо пули ҳавая чӣ метем ҳава иззат амона бурорен қати ҳавае ку одамо рӯпарӯ кунен ҳамин гапотон дуруға просто бурое ку ҳамун асан қарзора ки ё не аки ҳамин қава қарз набуд ҳамин қабилениш қарздор шуда ман хоҳиш мекунам ки ҳавае сар кунед ҳавае мардак бегуноҳа просто хутон ҳар рӯз гуноҳ мекунед гуноҳи шумо гуноҳ нест ча мулло гуноҳ кард вай гунаҳгор шид вай тари шид ҳамун ростиш гуфт ҳамин тоҷикистон ҳама дуруғ шудагем амулотунам дуруға гуфти одамо милисотуна пускай моро монен озодида бигардем демократия мекунед хай демократиятон ҷуда россияда меем кор мекунед ғамон метен дар оҷо менед ғам метен гуфти одамо россияда меем русо мебинам милисош гуфти дар пешони мо бинависонаган 5 тысяч пускай ҷавоб монтен охи соз бигардем охи озодӣ пускай хушрӯ озод бигардем сар кун ку السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خطاب من به حکومتداران تاجیکستان. من میخوام که برادر ایزاد امون حتی زودتر جواب شود. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مردم تاجیک به پیش. ان شاء الله ما تمام وقت در بری برادر ایزاد امون هستیم. ان شاء الله. روسا بچه‌ها نترسین. ای خدا بترسین. آدمای همین حکومتیو یا پروسا کار بکنین یک موقع یا بار ریاستی در دریم قابل روین خودتون چه خیلی حس میکنین. عاقبت هممون مردنا. فهمیدی؟ گوت هر یا پوچو بود هر میلیاردر بود مر رفت. یگون کس دنیا را قطعش نبود. برای وای ناسورا کم اکه خالی چکنیم 5 پنجره دانمون بگیریم یا 5 شلیک باس هم دانده. چی دار کرو که 5 پنجره کسی خدام. برای مردم هم بدور شین. مورا گفتیم وظیفه‌شون ایخی چون مورا یگون چنه مورا پروسه هم برادرمون ایزاد امون جواب چن. مورا مونا که ما آزاد کردیم همیشه تو بخوام نتیم نمی قمو وای میکنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم و رحمت الله. من یک شهروند جمهوری تاجیکستان هستم. از حکومت رحمانوف خواهش دارم که اکای ایزاد امان را آزاد کنید. اکای ایزاد امان بیگناه است. آزادی با اکای ایزاد امان، آزادی با اکای ایزاد امان، آزادی با اکای ایزاد امان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. برای کل مردم تاجیک چه از در داخل کشور است و چه برای مردم غریب همه را رسانیدنیم و همه را گفتنیم که هی مردم چه در قضیه اکای ایزاد امان سکوت نباشید. آوازهای خودتان را بلند کنید و نارضایتی خودتان را برای حکومتدارای تاجیکستان بیان کنید. این اکای ایزاد امان برای 2 میلیون مردم غریب چقدر زحمت ها و چقدر مهنت ها کشید و امروز 2 میلیون مردم غریب سکوت برای خود اختیار کردند. این از جمله مردانگی نیست و این از جمله مردی نیست که امروز اکای ایزاد امان در محبس بیسته و ما و شما در آزادی به اکای ایزاد امان، آزادی به اکای ایزاد امان، آزادی به اکای ایزاد امان. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز، ایمان و وجدان مسلمان اجازت نمیدهد که در این خیل قضیه خاموش نشیند. ما آزادی به اکای ایزاد امان میخواهیم. آن بهترین شخص است، بهترین آدم هست. آن بسیار خوبی ها در حق مهاجرات، در حق خلق تاجیک کرده. آزادی ایزاد امان را میخواهیم و دیگر شخصانی که بیگناه شدگان. آزادی به تمام بیگناه های تاجیکی در زندان نشستگان. آزادی، آزادی. ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. ман саломи хидмат ба тамоми мардуми муҳоҷир ва тамоми мардуми тоҷикистон мерасонам. ман ҳамчун як шаҳрванди ҷумҳури тоҷикистон ба ҳамаи мардуми тоҷикистон меҳрубон ва меҳнаткор ва муҳтарам салом мекунам. ва ман ҳамчун як шаҳрванди ҷумҳури тоҷикистон ба ҳамаи мардуми тоҷикистон салом мекунам.
аз президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва аз тамоми роҳбаро ва аз тамоми мақомон эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ин бародар Иззат Амонро озод кунед. чунки мо ҳар як кадому мо шумо медонем ки ин бародар ягон гуноҳе надорад. ҳамватанони азиз, мо шумо бояд сарҷамъ шем, якдаст шем, ин бародарро озод кунем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ассалому алайкум ба кулли мардуми Тоҷикистон. Ман як нафар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳиш ва талаб менамоям ки Иззат Амонро ҳар чӣ зудтар озод намоянд. озодии Иззат Амон ин озодии ҳар як муҳоҷир дар Федератсияи Русия аст. озодӣ ба Иззат Амон, озодӣ мехоҳем. салому алайкум ба кулли мардуми тоҷик. озодӣ ба акаи Иззат. озодӣ.